ба тарафи ноҳияи Ҳисор. Ба тарафи ноҳияи Ҳисор мерава. У мардами бечора га ман намедонам. Хай дар Ҳисор ман нашнидам ки ягон масҷида маҳкам карда бошанд, ягон кори безеб карда бошанд. Вагарна агар як масҷида маҳкам мекарданд, ман бовар доштам ки у мардам у хел пешвозиш намегирифтанд. 200 метр бовар кунед, хай салафани рулонай 200 метр рулони бах я материали хел хуни бич хели бит карочи 200 метр пояндозиш медозанд. Ба худо и кияй? Ина пайғамбарзода ҳай, на ягон авлиё ҳай, на фариша ҳай, на осмон хандагиай. Як бигем беақлиш бигем, я номардиш бигем. Ай занак даму баттарай. Ҳами Эмомалӣ ҳамра пешвоз гирифтам, бо чӣ кор кардам? Баъди пешвозгириш бо дар болои у материал ҷанг шида, даъво шида ки ака табаракӣ мегем, ба баракат мегем, ба якдигар тақсим кардан рулон ами чӣ мегӯям порча тақсим кардан ки баъзеш ки мо ба тӯи бачаона бигирем, баъзеш баракатӣ бесте то бакам. Як бародаро, мисол ҳамватано, хоҳаро, модаро, ӯ ба попӯшиш, ба патинкаш бигир, туфлиш болои материал қари гузашта чӣ хеле баракатӣ мешавад, дар ҳоле ки ма барои шумо мегӯм ки анаму материал вақте ки ба болош ҳаму гузашта, ҳаму касофат гузаштае ку ҳар як омед ки дар хонат мемонӣ, на дуоат қабул мешавад, на ягон фаришта хонаи шумо медорад, на худои шумо розӣ мешавад. Як золиме ки худтон медонед, медонед, ӯ худаш медонад золима. ба болои ҳам материал гузашта шумо ӯро тақсим кардем ки бар зидди ҳам дини шумо, ҳам оини шумо, ҳам ватан, нангу номус ҳамаи шуморо таги по кардай, бо шуморо рӯи дида, нури дида тоҷи сар кардистед. Нури дида тоҷи сар. Аи эмом шайтонам акахча дар байни мардами дунё, на танҳо Тоҷикистон, аку ҳамара замбират карда, ҳамара тарсондага, ҳама ӯро бовар мекунад. Дар байни дунё, Арабистон, давлати мисол исломӣ, Эрон, Афғонистон ҳамаеро шарманда карда дар ахборошон ки бар зидди сатр, бар зидди риш биромага, ихча дар пеши бош ишон додист. Ки ма мақсадна нигоҳ кунед, зано сатр кардем, ҳама хуб аст. Барои ҳамин ҳамватанои азиз вабшеро бовар накунед. Ҳамин конкретна гап, ҳамин Эмомалӣ вабше бовар накунед. Агар ҳамин риша нам қаб мона, я салайга 16 метра бимона, ҷелак пӯша намхеле ку, ай осмон барош намхеле ку нур биборад. Ай осмон барош нур биборад, тилло биборад ку боварш накунед. И даҷолай. Оли даҷол мия намхели ай. Ай осмон барош намхели ситора меборад. Ай осмон барош тилло меборад, ку тилло мешавад. Борон намега бибор меборад. Ва шумо боварш мекунед. И Эмомалӣ вабше бовар накунед. Агар товбар нам бикуна, ҳамин гирья куна ку ай чишмош хун биреза, бигӯи мардуми Тоҷикистон ма бахшидам, ҳамин вазифаро ба шумо меспорам. Ина ҳамаи Тоҷикистон дар ихтиёртон ма мебурам, мерам ку боварш накунед, дурӯғ мегӯям. Эмомалӣ ма тра намехоҳам. Мо тра намехоҳем. Намехоҳем.